حمد بهد آن خدای پاک را که جان بخشید مشک خاک را. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران اهل اسلام، الله حفظتان کنه. هر کجای باشین نباشین، خدای مهربان در حفظ امان خودش نگهتان داره و بیماری‌ها را شفای کامل، به فرزندان را صاحب فرزند، به نمازها را اهل نماز، به تقوا را تقوا، به انصافا را انصاف نصیب روزی گردانه و این روزهای ما را، نمازهای ما را، تراویح هایی که میخوانیم اینها را به درگاهش الله مهربان قبول گردانه. آمین یا رب العالمین. برادرای عزیز، ویدیو را فهمیدین درباره چی من خواستم در این مسئله گپ زنم. прежде чем او ویدیو کردن من باید ویدیو کنم اول پیشکی بگم که مسئله چیه. انشاءالله با دقت گوش که محقولت میشه و تا اخیر گوش که اخیر ده چیزی اساسیه. من میمونم شما ما اخیر ده همون را بینین که چی گپه. فهمیدین برادر عزیز؟ برای ایدی بکه ای روز ویدیو من میخواستم گپ زنم. بازی همه حیران میشه که چخه ایو برادر بدن، چخه ایو مثال یک دوست بدن، یک جایه بدن. بازی این ویدیو پروچ او کرده سه ولی او با ویدیو میکنه. او ایدی بگ میگیم همه میشناسینش، صورتش میبرویم جازی. این آدم اگر که حاضی ساز میبود، سلامتیش ساز میبود، این اوجه مرا علاقه دهانو ویدیو کرده بود، بروارده بود. الله شایده این مرا اوجه ویدیو کرده بود، بروارده بود. الحال که کسل در حالت بیماری قرار داره، ایدی بگ بیماری کسل تمپراتور داره، چند قشت خواه نمیتونه سیونکه کرده. برای ما گفتم پیشکی ما ویدیو میکنم میفهمونم همه چی را انشاءالله و الله دعا میکنیم که خدای مهربان شفاش دهه. ما هیچ وقت دشمن نیستیم و با هیچ کدام دشمن هم نمیشیم و هیچ کدام ضرر و زیان نمیخواهیم رسانیم. فهمیدی؟ ایدی بگ الله شفا دهه. نه که مرا خنده میگیره، مرا گفتی گفت حیران شدم که چی باید این آدم مرا در اینستاگرامش هم خیلی خواه خوناکی در جوگش اینستاگرامش هم نغمه را کرده است بود. یک با ما کنکورس میذارونم، ما ماشین ما کنکورس دموندم و مکل مرده خوردم چی کدام. این همش اخیر انشالله. و یک دو چیزی دیگر را ما میخوام برای شما برسونم برادر عزیز که ما ها یک جایه بدیم، چند کس بدیم. ما استم خیلی پراکنده شدم این چیز اومد 3 کس بدیم. ما ایدی بگ تاج مسلم این آزی مرم گفتی گپو برو اومده من بازی 2 کس موندن تاج مسلم ایدی بگم. نه که انشاءالله آزی بعدا اگه تاج مسلم میفهمی کیه ای آدم بعد میفهمی. فهمیدی؟ خودش طاقه میمونه بعد میفهمی که چیه کیه. ای دیگه کار نداره. در این ماه رمضان هم قرار شده نتونسته است. باید این مرم ویدیو کنه، باید این مرم گپ زنه، بگه یکم چیده نمیگم چی میگه. وای برای همین تهمت میکنه یک با وقتی کنکورس کنه همکاری دارم و یا ما قطعشون گپ میزنم، پول میگیرم، اسم میکنم، اسم میکنم. ما در اینستاگرام قطعش گدام استیم گپ زدیم. او گراجت ابی او گراجت میکنه، مرا گولس میکنه، گراجت میکنه. میگه که ما زبلکیر چی کردم راستی کم تر همینجا سستی کردم، هم گولش نگرفتم. نه که دشنامم کدگیه، دشنامش گرفتگیم، اما گولش هم نگرفتم. مرا تهمت میکنه در یک کار، یک با ما نمیخوام همین گپ بگم، این گپ چی نیست. میگذاره ویدیو میکنم، من با ویدیو رو گوش میکنم، با میگم. خلاصه بعد من گفتم شاید اینجا سبشینی میبرم، من هر چیزی که هست روی شد میمونم. میگه که من گفتم که تو بزی یک کازیولش گفتم. فهمیدی؟ بعد اینجا نیو که نویست که بکو. گفتم چیکار میکنی؟ نویست که در دهن پدرت چیکار کنم؟ فلان کنم. در ماه رمضان، در ماه مبارک شما برادر عزیز یک بار فکر کنین. این مرا دشنام کرد این گونه. من گفتم رحمت ایدی بگ رحمت برای دشنام کردگی پدری ما هم دشنام کرد. میدونی که ای دنیا گذشتگی پدری ما الله رحمتش کنه 2020 به دایمی کرونا ویروس خیلی که کرونا ویروس سبب شد دیگه خیلی ساعت بود شد گذشت. الله رحمت مغفرتشون کنه. مادر ما نیست، مادر ما گذشتگی 2013 هم خیلی. برای همین تو میدونستی همین کارو نه که تو خستی در دهن پدر من هم فلان کنم گفتی حقارت کردی. من گفتم بس من ویدیو کنم مردم در نشون بدم که همین آدم ریش میمونه، ریش زیبا، ریش سنتی نه که
суннатам ту пас задӣ. Ту бигем мехезӣ киндаки синак аз ҳаром, аз ҳалол гап мезанӣ. Не ки ту дашноми тура би нисбати ман раҳматат мегӯм, раҳматат гуфтам, ҳичи нагуфтам. хоб ҳақорат кардӣ, чӣ коре кардӣ накардӣ, ба Аллоҳ спурдидем та. иншааллоҳ рӯзай рӯз мебинем ки чӣ мешавад, чӣ мешавад, ки ҷо меравад, то ки ҷоро меравад. ту какбутахта кӣ мегирӣ намедонам. ма сабаби аки душманӣ и одам дар ман медонӣ дар чия бародар азиз? Сабаби асосиш ҳамие ки и Коля тоҷика видео кард, ҳама одам ҳами видео кард, фаҳмидӣ? ҳамаро видео кард, Коля тоҷика далера. Баъд ёмада зан зад, аввал Коля тоҷик зан зад. қатъи бародар ман суҳбат кардам, гап задам, фаҳмидам инҷа чӣ гапа, чӣ гап неста. ту ними хизматҳои аморо кардагӣ нести дибек, на самом деле да. бовар кун. одам у қадар мерава бигем разбор ҷанг. охай кори ҳамои ҳақша мегира. мегиза ту кори бародарро буд мекунам. ту хестам одам видео кардӣ, марам гуфти ки ам хеле, маам гирифтам, нафаҳмида бигиша. ҳоп видеош кардам, партуфтам. ҳо баъдан Коля зан зад. бародар Рамазон гуфтам хем мо ҳам дигар фаҳмӣ кардем, видеоро гирифтам, далит кардам. видеои Коляро кардам, далит кардам. И сараш вайрон шуди бек. О, ту чӣ ко кардӣ мега? Ана биги. Чӣ ба видеоро далит кардӣ? У ҳаромхӯрай, у и хеле. Ман гуфтам бародар дибек. вай қатъи ма гап зад, ма фаҳмидам шо мужик соз, мардаки соза, бачаи соза, дастои не. фаҳмидам шо далит кардам, дар кор неста. бародари химона, тоҷики химона. баъд ай ҳамиҷа уже камтар уже аъзо гирифт, фаҳмидӣ? баъдан бо омадем далера. далер дамон хо видео кардем, мо видео кард. далера мара видео кард ко офисал. баъдан видеои далер хитам гап зем, далерам видеоша гирифтам. далер хити гап зем, пацани кулоби соз, бачаки тоҷики химон. нормальни дастоини гирифт видеошо далит кард. конкурс не ям зиёд конкурс намезгарон. иншааллоҳ насиҳатш мекунем ки бо ҳам коро бигарда. худаш медона иншааллоҳ. ҳамдигар фаҳмӣ видеоиро далит кардам. ай рӯи чӣ мега ки ту видеои далеро далит кардӣ, видеои Коля таҷикро далит кардӣ мисол. инамида қаҳр кадай просто ира хестай нисбати ма туҳмат дора ки яка ба ма конкурс мекардам, пули мурда хадам истифодам. биё гӯш мекунем ҳазрат яда бародар вақти ма гап задам чӣ мега нисбати ҳамин одам. минем ҷоз мемонам. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародари азиз, дар моҳи шарифи Рамазон яке аз амалҳои қабеҳтарин ва бадтарини амале ки вақти одам забони хиша нигоҳ намекунад. бачаам да гапу ҷо мемонам, падар талези наменам. мо падар талези наменам. ман ягон чи талези наменам. ҳабиби худо алайҳиссалоту вассалам гуфтааги ки он шахсе ки дар моҳи шарифи Рамазон тасуббу масол гапҳои безеб мега, гапҳои хуб намега, айрӯзаш фақат гишнагию ташнагӣ мегирад, ягон савоб намегирад. ҳабиби худо алайҳиссалоту вассалам дар ҳадисе ки ривояташ Бухория гуфтааги ла тасуббул амват, шумо мурдагонро саб накунед, саб гуфта гапҳои қабеҳ нагӯед. фа иннахум қад афдау ила ма қаддаму, ин мурдаҳо гузаштан рафтанд. ҳам чизе ки амал кардан гузаштан рафтанд, шумо онро гапҳои қабеҳ нагӯед. хуб бояд чӣ кор кунем? кӯшиш кунем ки дар бораи гузаштагиҳои хуб гапҳои хуб бигем. инам ҳадиси ҳабиби худо алайҳиссалоту вассалам гуфтааги Ибн Ҳаббон ривояташ мекунад, узкуру маҳасина мавтакум, шумо ҳамин корҳои хуби гузаштагитонро гап занед ва куфу ан масавиҳим, ва корҳои бадшонро гап назанед. одами рӯзадор дар Рамазон ихи рӯза, ихи дашномо, охи и рӯзаи ту чӣ мешавад? идибек оху касале кишиди Аллоҳ хай шифот я не ки як ту бифаҳми касал шидан и як ҷониби Аллоҳ ай. бо чӣ гуноҳе кардӣ? охи ин қадар сурато қати духтаро дорӣ. намефурам бимонам, дар кор нестай, намемонам. бигзор боқӣ монанд, мо бестан, ман намеборам шона. дар кор нестай. не ки ту хести мара видео кардӣ, ози мехези видео мекунӣ, мара гап мезанӣ, дар бораи ман мегӣ. расули акрам саллаллоҳу алайҳи ва саллам мефармояд, идибек хуб гӯш кун, ва на танҳо барои идибек, ҳама бародарада. мега кадом инсоне мега хафатон кард, ситамтон кард, ягон читон гуфт, шумо бубахшениш мега дар ин моҳи муборака ки дар моҳи Рамазон. бубахшен якдигара мега, дар кор нест мақсади коро. ривояти Аҳмад. ва ҳамчунон
Анас ибн Молик мега ки ма надидим ки пайғамбари худоро мега ягон кас мақсад хафа мекард ку мега хафа мекард пайғамбара мега ман надидим ки мақсад дар ивази мисол пайғамбар ягон зиён расони залал расони хафа карданаш пайғамбар мақсад баръакси ӯ карда боша гуфта бош мақсад гуфта боша ки бирин мақсад ирам хафа кунӣ ё ки мерафт худаш мисол ягон гапш намегуфт набарот баръакс мекард ягон кори хуб мекард ягон кори хуб мақсад анҷом медод ки як одам ҳайрон мешид ай кори пайғамбар ай амали пайғамбар. Барои ҳамин бародари азизи дибек мо ҳам ба ӯ аққороте ки ту моро кардӣ мо тура мисол ягон гапи бад намегем мо тура раҳмат мегем ва он чизе ки пайғамбар анҷом дода мо мехоҳем ҳамон боша фаҳмидӣ. Барои ҳамин ана Аллоҳи меҳрубон да меспорем та худаш Аллоҳи меҳрубон донотар аст ва бузург аст ва тез ва зуд иншааллоҳ ин масъалаҳоро решат мекунад худаш. ва ана ки асосӣ масъала ие ки бародари азиз ма як 8 моҳ пеш буд хато накунам агар ё 7 моҳ пеш ё 8 моҳ шид ба фикрам як мерседес мошини сафед доштум. хоб дастсрочно пул дар кор буд мада бояд мошина мефурӯхтам бародари азиз чихела ку семени положение ягон чи меша мошина бояд фурӯхтан дар кора фурӯхтум мошина гуфтум мефурӯшум дар сомонтиҷӣ мондем ша чандин одамо биромаданд связда хайд нашид нархшон туғули нагирифт баъд ҳами якда конкурскун биромад гап зад хатим гуфт ака биёй мошина мо мегирем мақсад пулша туда метем мақсад мо ҳам хегам кунем. Ман гуфтум бародар мада фарқ нест чӣ коре мекунем бикунем ара сумша битем мошина бигирем комеда метем битем гуфтум фаҳмидӣ. хоб хулоса гуфт руноша сиёнка ки хай як сиёнкаш роӣ ку гирезем сиёнка кардам хай роиш кардам ҳами видеоро ака нигоҳ куда идибек як ҷое ёфтай тамом ту конкурс мекунӣ ту конкурс да мошинта додӣ мега валлоҳи в итоги ҳамин мошин ку не ягон конкурскун гирифташ не ягон конкурс дара ягон розишда иштирок накардай як бародари тоҷики химон ҳамин шаҳрмон омада гирифтанаш хариданаш бурданаш тамом ҳеҷ кере дар конкурс нагирифт набурид ҳеҷ кам намондира тамом инами хакора и ҳамин сиёнкара як ҷое ёфтай бо кадом гапзанӣ ман намедонам чизеро ёфтай тамом тай конкурскуна пул мегирӣ ихе мегирӣ майли биёро кадом конкурскуна ман гуфтам пул мегирам бага ки ҳо ин ай ма гирифта ай ма метава ба пул гуфтаг ма раиса биёр то врӯи видео бирор ман нишон те бигӯ доказат ка биёр доказат ка ту ака инами қақ видеоро мара ёфтӣ ман мегӯм ку ҳама саргузашту и ҳамаи и норозигӣ и ку идибек ку ай ҳама яке ман видеои коляро удалитам видеои далеро удалит кардам мақсад хачон сул кардам охир бародар азиз намеша ку мо бигем ки гумуш ки ё кофиран мо ё чи да кораем мо да мисол мо аё бояд дистанса нагирем бародари азиз фаҳмидӣ иёам бародарои мо иёам тоҷикан иёам мусалмонан мусалмони гунаҳгоране ки мо бояд қати ё мисол ма ки пастаяне намешидем қати ё чақчақ намекунем не ки гоҳи меша рӯзе меша хай занг мезанам гап мезанем мегум насиҳатшон мекунам бародарои азиз мегум ҳама одамое ки конкурс мекунанд накунен ҳамин кортона ҳамин кор Аллоҳи меҳрубон сураи Моида ояти 90 гуфтаги ҳаромай басш кунем мисол бо насиҳатшон мекунем ҳадисшон мегӯм ки ҳамин кора накунен хуб бобои мулло меган мақсад бо мераванд мисол чӣ мекунанд охир Аллоҳ худаш агар амо одаме ҳидоят накуна ку сад ки мо бигем ша ҳеҷ фоида надорад барои ҳамин мо фақат сабаб мешем мо фақат мерасонем мегем шона и дакор нест мо аё ҷидо шем ки бенамоз ай гӯш кадаш ки хела у хела бисо дакор нест набояд қатиӯ бош ва насиҳатш ку бифаҳмонаш ки ҳамин одам мебинӣ ки Аллоҳи меҳрубон ҳидоятш кард ба сабаби ту чӣ меша ҳадис пайғамбар аст ки як шахсият гуфт агар ай дасти ҳидоят биёва мақсад ту сабаб шуд ҳидоят биёва як штури сурхмӯҳ гуфт дар роҳи Аллоҳ ту гуфти гапо вай кадагӣ хайр кадагӣ фаҳмидӣ ва ма алҳамдулиллаҳи раббил оламин худоро шукр мегӯм ки ма сабаб шудам ки ин наимҷони сайдами бигем артист тай мисол вай мекуна суруд мехона ҳамин одам конкурс мегзарон ҳамин одам худаш мада занг зад гуфт ту азад гуфт чӣ шидӣ гуфт сабаб шидӣ ман ҳамин корро баҳс кардам гуфт ма дар киртам нағанҷидам ҳам хирсанди шидем ки гуфтам алҳамдулиллаҳи раббил оламин мешидае ку барои ҳамин и мегӯй ки ту тамом ту и хича кароли ту мегира ки мегира ман намедонам ягон ки ту худ дибек ҳеҷ ка нести бовар ка ягон кас нести и мара мега ту и кора наку кор наку меги ма ягон телевизорам и мара управлят мекунад чӣ дар кора охи ма тура гӯшам намекунам тамом дига
ما کاری خود ما کانال خود ما چیزی فوران میکنم و یا سوی مرده را با نو قطعی نو فخردین کم اختیگاب زدگه نو یک از میمونه گوش کنید چی میگه اکیش اتفاق قطعی همون امور گفتیم تایی حروم میشوک پدرم کسی اوکی دارو دنیا سوال جواب شده کسی اوکیش قطعی جواب شده میگه نکی مقصد که برای همون مردن اون براتن برای چرکنشین دم نه من как будто сumi мурда ман хӯрдам чӣ кардам ӯ як сол якним сол шид ман збор намекунам ин одамое ки ҳозир мара збор пурсидикан ман збор хеле чизо ман намемонам дар каналам бародари азиз збор ман намекунам барое ки ин гуна одамо пайдо мешаванд бин ки ҳамин одама ку хешаш буд додараш буд ки буд мурда москва гуфт ака илтимос видео ку ҳамира роӣ кунем гуро пуро бихарем роиш кунем видео кардем ҳамунҷо 170,000 чанқа ҷамъ шидак гирифтем роиш кардам пула додам раҳмат гап неста гуфт гирим мурдаша роӣ кардан аяқи бина фахриддин намешнасе ҳамин занг зада гап зад бин мара чӣ мега оқи падар гуфт бо модарам ақорат кардак ту ку оз видеои мара мебинӣ ту бубур омада связда ман хати гап дорам ту ба ақорат кардагӣ ҷавоб мегӣ ту хеле ақорат накард ту ай аллоҳ наметарсӣ ман тара ёрдам кардам диди тоҷики мордам хеле даст дароз бе ёрдам мекунӣ дар эвазаш мегирани хеле гап дорам дига дилам хунук шид ягон каса ман збора намефаҳмидам ачоду чо чия мене валлоҳи намедонистам чизора ҳаи як ним сол пеш буд амира ҳози ака хезондеста мега ки ту ина ачод надодӣ ту хе накардӣ ман чӣ медонам охи ӯ чизо чи буд ман ягон бор дидем дар канал накардам збор бора чизо накардам и ами хеста ами идибек бовар ки ту кор надорӣ дига ту дига ами мегарди ами хи кор карда дига барои як кор як занимаси дига так як кор дига ки ту меги ки ҳалол ҳаром меги охи ту худат корат фақат дам суратгирия инам фотоаппаратое ки хона дани хеле қатор буд ку мебарим мети одам сурат меган ту фикр кори ту ҳалол ая ки кори там ҳалол нест тибқи ислом чӣ меги ба ижда ки ту ҳалол мехӯри не биёям бисёр гап ба бисёр нака гап назад барои ин бародари азиз чизе буд ман гуфтам ӯ мурдарам бигем пулша додем рафт 100% ҷоша гирифт ака ози хестия мара ачод гуфтисан гуфтистай видео мекунам ака ачод мепурса типа охи ман ачод пачод ту чӣ намедонистам медонистам хеле мефаҳмем чия ман мекардам ин қадар ака вақт гузашт ака нав хести ака бо ира қапидӣ нав мехези гапа меги мебурори биро ошкор мекунӣ ту кори дига надорӣ дибек ҳама медонад ки ту ки чӣ уже тамом ту оз мехези амёро бо видео мекунӣ иншаалло ман медонам ки бародаро дар интереси нести дига ва бародари азиз мнениётон дар таҳи комментария бинависен иншаалло медонам ки ин одам ба мақсадаш намераса ин одам як тӯҳмат мекуна одама ҳамара ту пастаид мекунӣ чӣ хеле ту ман намедонам ту бовар ки ман ҳамин чанд қиқат будам ку там нақшҳои дори ку инам хеле одама ку пастаид мекунӣ мардак болӣ аллоҳ битарс кори хуб нестай фикротонро бинависен бародари азиз бовар ки дар ин моҳи рамазон ано мемонанд соз бишинем як ҷода як тиловата як чӣ кунем бовар ки ин ҳамира дидӣ идибек биё бех гарданат хати сус мебарамам хе бихора гарданот азоб бикаши охи дакор нестай салому алайкум ва раҳматуллоҳ бародари азиз